президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон субҳи 17 август бо як сафари давлатӣ ба Узбекистон рафт. Дар фурудгоҳи Тошканд Эмомалӣ Раҳмон ва ҳайати ҳамроҳи ӯро президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев ва дигар мақомоти он кишвар истиқбол гирифтанд. дафтари матбуотии президенти Тоҷикистон мегӯяд, дар ин сафар Эмомалӣ Раҳмонро гурӯҳи калони ҳайати расмӣ аз ҳисоби аъзои ҳукумат, раҳбарони муассисаҳову идораҳои давлатӣ, раисони вилоятҳо, соҳибкорон ва аҳли ҳунару фарҳанг ҳамроҳӣ мекунанд. сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Узбекистон 2 рӯз давом мекунад. дар ин сафар раисҷумҳури Тоҷикистон аз шаҳрҳои Тошканд ва Самарқанд дидан хоҳад кард. 2 рӯз пеш Комил Аламҷонов, сухангӯи президенти Узбекистон, дар як баёнияи расмӣ гуфт, сафари президент Раҳмон аз гулгузорӣ бар пояи ҳайкали мустақиллик ва мулоқот бо Шавкат Мирзиёев дар қароргоҳи Кӯксарой оғоз хоҳад ёфт. ӯ гуфт, мулоқот аввал дар шакли як ба як ва сипас дар доираи васеъ баргузор мешавад. Комил Аламҷонов мегӯяд, ду тараф масъалаҳои ҳамкорӣ дар бахши сиёсату тиҷорат, иқтисод, нақлиёту мухобирот, фарҳанг ва масоили минтақавӣ ва байналмилалиро баррасӣ хоҳанд кард. дар поёни гуфтугӯ имзои чанд санад ки ҳамкории Тоҷикистону Узбекистонро тақвият бахшида ба сатҳи нав хоҳанд баровард, дар назар аст. сухангӯи президенти Узбекистон мегӯяд, дар нимаи дуввуми 17 август дар Уз-Экспоцентр намоишгоҳи маҳсулоти Тоҷикистон баргузор мешавад. инчунин интизор меравад Эмомалӣ Раҳмон ба корхонаи Артел дар Тошканд биравад. рӯзи 18 август Эмомалӣ Раҳмон бо Нуриддин Исмоилов, раиси парлумон, ва Абдулло Орифов, нахуст-вазири Узбекистон, мулоқот хоҳад кард. ҳамон рӯз Эмомалӣ Раҳмон ба Самарқанд рафта, аз маҳалҳои таърихӣ дидан хоҳад кард. Эмомалӣ Раҳмон бори охир соли 1998 бо сафари давлатӣ ба Узбекистон рафта буд. ӯ моҳи сентябри соли 2016 барои иштирок дар маросими дафни Ислом Каримов, раисҷумҳури пешини Узбекистон, ба Самарқанд рафта буд. сафари давлатии Эмомалӣ Раҳмон ба Узбекистон сафари ҷавобӣ ба меҳмонии Шавкат Мирзиёев аст, ки рӯзи 9 март ба Тоҷикистон омада буд. дар ҷараёни сафари ба қавли мақомот таърихии Мирзиёев ба Душанбе 27 санаду созишнома имзо гардид, ки аз ҷумла ба шаҳрвандони ду кишвар ҳақ дод бидуни виза то 30 рӯз ба қаламрави якдигар раво кунанд.